салом, имрӯз шуморо бо духтаре ки дар синни 32 солагиаш мудири бахши ёрии таъҷилӣ яке аз бемористонҳои калонтарини мамлакат гардидааст шинос мекунем. Рафтем. Тақрибан 3 сол пеш вақте ки ба ман пешниҳод кардан мудири бахши ёрии таъҷилиро, ба ман як эҳсосоти тарс фаро гирифт. Барои он ки ман дар фикр омадам ман аз уҳдаи ин бахши ёрии таъҷилӣ мебарам ё на. Чунки ин бахш яке аз масъулияти ҷиддӣ ва вазнин мебошад. Вале чӣ хеле маълум аст, касби пизишкӣ хусусан дар риштаи ёрии таъҷилӣ амалҳои дуруст ва қарори саривақтиро талаб мекунад. Маъмулан ба бахши ёрии таъҷилӣ аксаран беморҳои вазнин муроҷиат мекунанд. Аз ин хотир духтур бояд савияи дониши худро пайваста бояд такмил диҳад. Барои ҳамин ман ҳаракат мекунам